дар маркази ҷавонони ба номи Лоиқ Шералӣ фестивал озмуни навои ҷавонӣ ҷанбаст гардид. Дар маросими ҷанбасти фестивал озмун ректори донишгоҳ Усмонзода Аюб, сардори раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти Соғд Мирзо Қосим Каримзода ва муовини раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар вилояти Соғд Замира Мансурӣ ва устодону донишҷӯёни донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров иштирок намуданд. Дар оғоз ректори донишгоҳ профессор Усмонзода Аюб Ислом ба устодону донишҷӯёни факултетҳо, ки дар фестивал озмуни навои ҷавонӣ 2022 фаъолона ширкат намуданд, изҳори сипос намуда аз дастоварди донишҷӯён дар соли таҳсилӣ 2021-2022 ёдоварӣ намуд. در سال خانشی 2021-2022 18 نفر دانشجوی دانشگاه با گرفتن استیپندی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، 3 نفر با گرفتن استیپندی کمیته کار با جوانان و ورزشی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان، 31 نفر با گرفتن استیپندی رئیس ولایت سوغد، 5 نفر با گرفتن استیپندی رئیس شهر خوجند مشرف گردیدند. همچنین طی 3 سال است که در دانشگاه فستیوال ازمون دانشگاهی نوای جوانی بین فاکولتت‌های دانشگاه دایر گردیده، دانشجویان استعدادهای خود را از روی نمونه‌های انکشاف نوت، سراینده سرود، خور، نوازش و دیگر نمودها به نمایش گذاشتند که آزمون مذکور در این روزی فرح‌بخش جنب‌بخش می‌گردد. таъкид гардид, ки ташаббуси мазкур дар партави дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон ҷиҳати татбиқи сиёсати давлатии ҷавонон ба роҳ монда шуда, ҳадаф аз он дарёфт ва рушди истеъдодҳо миёни донишҷӯён маҳсуб меёбад. Ректори донишгоҳ афзуд, донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров пайваста талош дорад, ки татбиқи сиёсати давлатии ҷавононро дар меҳвари фаъолияти худ қарор дода, дар ин самт аз тамоми имконият истифода ва иқдому тадбирҳои заруриро роҳандозӣ намояд. Сардори раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилоят низ изҳор намуд, ки сиёсати давлатии ҷавонон ҳамеша дар мадди назари давлату ҳукумат қарор дорад. Аз ин рӯ бояд ҳар як нафар ҷавон бо истифода аз имконияту шароит ба омӯхтани илму дониш машғул гардида, дар пешрафти соҳаҳои мухталифи хоҷагии халқ саҳми худро гузоранд. иштироки фаъолона ва ғолибияти ҷавонони мо дар озмунҳои ҷумҳуриявии фурӯғи сufиdonoи китоб аст. Тоҷикистон ватани азизи ман, илм, фурӯғи маърифат, ки бо ибтикори бевоситаи пешвои муаззами миллат роҳандозӣ гардиданд, далели ин гуфтаҳо ва боиси сарфарозӣ мебошад. дар баробари ин яке аз масъалаҳои мубраме, ки ҳамаи мо нисбати он бояд бо тамоми масъулият ва ҷиддият муносибат намоем, дар қалбу шуури ҷавонон бештар тақвият бахшидани ҳисси баланди миллӣ, ватандӯстиву ватанпарастӣ ва худобовиву худшиносӣ буда, имрӯз ҷавонони мо бояд дар чунин рӯҳияе ба воя расанд, ки барояшон ҳар як пораи хоки ватанамон азизу муқаддас бошад ва ҳифз кардани онро барои худ қарзи фарзандиву имонӣ ва шарафи бузург донанд. иттилоъ дода шуд, ки давоми 3 сол мешавад фестивал озмуни навои ҷавонӣ дар донишгоҳ гузаронда мешавад. Дар ин муддат нафарони эҷодкор рӯи саҳна меоянд ва маҳорату малака ва истеъдоди худро нишон медиҳанд. Дар фестивал озмун аз ҳамаи факултетҳои донишгоҳ донишҷӯён иштирок намуданд ва аз рӯи номинатсияҳо байни ҳам сабқат намуданд. ҳамин тавр бо ба даст овардани холҳои зиёд ҷойи якум ба факултети забонҳои хориҷӣ, ҷойи дуюм насиби факултети забонҳои шарқ ва таҳсилоти ибтидоӣ ва педагогикаи махсус шуда, ҷойи сеюмро дасти факултетҳои таърих ва ҳуқуқ ва математика соҳиб гардиданд. Шоҳҷоизаи фестивал озмунро факултети филологияи тоҷик сазовор шуд. Ректори донишгоҳ ғолибонро табрик гуфта, ба садорати факултетҳо диплому мукофотпулӣ тақдим намуд. ҳамин тавр ҷиҳати ба даст овардани шоҳҷоиза 6000 сомонӣ, барои ишғоли ҷойи якум 4000 сомонӣ, барои ҷойи дуюм 2000 сомонӣ ва барои ҷойи сеюм 1500 сомонӣ мукофотпулӣ тақдим карда шуд.